Дар Крузер 300 соли баровариш 2022. Ин ҳамин на як ҳафта шуда бароварда. Lexus 570 серебристый соли бароваришаш 2022. Ана мезгане бародар ба ренҷи сафед. Ренҷи сафеда қошоша нигоҳ кар. Балонро нав задаги, балонро мехчадор ака. Ҳамин лобои кутала хир мекуна мебаре ака. Анаш бародар соли 2021 соли бароваришаш. Бародаро бо ногуфта намонад ки касе ай 50 та билет зиёд бигира ака, ина Феррари падаркаш ака. Пол рост не Феррари документ мекунем ба нуш метем, инам чор та мошина ака, ҳама фули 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 фула ака. Ҳама гуфта ки лайк подписка калақай муш хай биза ака ки мошино фули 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 фула ака. Ана ба бо чи ногуфтан монда иҷада. Чира гуфтанем ба шумо ки ана ҷураҷонои ма ки бошен, мошино ҳама вагон якм даст касе бибара ҳамоҳанг мекуна, торпеда полный рост ҳама девонагӣ сидели пеш қафа ҳама ака телевизор пелевизор задагӣ плоски ҳама аҷоибот ака пури бензин ака масло навалиш кардагӣ полный ҳама моторо смазка кардагӣ чётко ака. Билета бихар бача бурди ошича барое ки ай пеш сезон омадеса и чизо ҳама да дакор аст фаҳмидӣ. Ана ба ногуфта намонад бародаро ки приз дорем бо призора гуфтанем. Ана призомон касе ҷои аввала бигира ай ҳама да билети бисёр бигира 100 дона приз приза ака подарка. Касе ҷои дуюма бигира се хобка, касе ҷои сеюма мегира 15 дарза алафи куб кабутака. Ана бачаҳо мошино мошинои гапзано ай фақат. Ина ҳоли гапи ма буд ношида бача ними билет рафт. Ака дер намоне ки ин ҳами сезони ҳамин мошино омадеса ё мошинои сезониви меганира фақат сезонда кор мекуна. Қиём лабай иҷа биё ҷурам. Лабай дидӣ мошиноро? Давида бар мошиноро поли мойкака дуруни ҳамаша фаҳмидӣ бар санкада маҳкам фаҳмидӣ.